Ёсин, ҳастед? Бале, алло. Бифармоед. Салому алайкум, акай Шавқатҷон. Ростиш, вақте ба фикрам, дигар гапи зиёдӣ задан нест. Акнун вақти он расидааст, ки бояд амал кардан дар кор. Дигар эҳтиёҷ мо ба гапи беҳуда надорем. Албатта, ки имрӯз ба ҳамагон маълум аст, билет ҳам қадар қимат нест. Агар касе ки хоҳиши инқилоб кардан дорӣ, марҳамат, омода шав, рав ба Тоҷикистон, омодагита бин. Чӣ эҳтиёҷ ба Шавқат Муҳаммад дорӣ ё ба дигар? Омода ҳастӣ, марҳамат, ҳеҷ каса нигоҳ накун. Чӣ дигар эҳтиёҷ ба як каси дигар мо надорем? Ба ягон кас мо дигар эҳтиёҷ надорем, ки мо бояд ягон кас моро раҳбаладӣ кунад. Марҳамат, хезе, ин ҳозир касе ки мехоҳӣ инқилоб, рав, омода бош дар Тоҷикистон то ҳамон рӯзе ки шурӯъ мешавад. Боқӣ дар ҳамон. Ҳам кардани мардум бина, мардум ҳушёр шава, бихезем. То кай дар ми зулм сармона хам мекунем, на колени местему, зиндагӣ мекунем? И айрӯи номусам неста, на ба қонуни дунявӣ, на ба қонуни исломӣ ягон хел туғрӣ намегирад. Аз барои Худо, ҳар ҳаракате ай дастон мебиёяд, бародаро, модаро, падаро, куне барои ҳамин системаро нобуд кардан. Ака, ба хубӣ намебирояд, намеравам. Ман намегӯм, ки бикше, барои қонунӣ ҳаракат куне, буроянд, даф шаванд, раванд. Безор шудем ай хуго. Пас охирон суханмона накардем. Ҳаму гуфтанӣ будем, ки ҳами нашуд, ҳами шумо охирон суханмона кардем, ки ҳаму мақсад ин ҳаму одам ина гап задеса, мақсад ё лайк мондеса ҳазор, 2000 одам, ё мақсад 2 миллион одаме, ки ҳам дар Россия намо бидуранд, тамошо кунанд, мақсад лайк монанд. 2 миллиона тирма карда наметавонанд, ё 2 миллион одам агар бидуроя, мақсад ҳамхели лайк мона ё подписаться кунад, ӯ 2 миллион одам да наметавонад ҷо карда. Э, бародаро, бас аст. Ҳами мардуми тоҷик ҳами тарсу ваҳм. Ман бисёри одаморо медонистам, дар ҷое кор мекунам, шуморо тамошо мекунанд, дигароша тамошо мекунанд, ҳами мақсад просто так тамошо мекунанд, ки на лайк мемонад, на подписаться карда, на ягон чиз дигар. Э, бародаро, бас аст ҳами тарсу ваҳм, бас аст. Ҳами одам бояд камтаранг номус дошта боша, ҳами номуси мардӣ. Дар ҳами хайна мегӯянд, ки як хелода ина диздан рафтан, иша диздан рафтан, уша диздан рафтан. Агар мақсад барои ҳами рай ҳақ агар як бор бирай, чӣ кор мекунад? Она шоҳ бара ҳам қадар ҳами дунёи ноадолатӣ дар зиндагӣ кардан, дар пеши Худованд рафтӣ, ҳам Худовандам мебинад, ки ту дар роҳи ҳаққу адолат рафта, баъзе гуноҳта мумкин бубахша. Баъди нестае, ки мақсад ҳами ба тарсу ваҳм, ранги трус вори, ранги занакори бояд зиндагӣ накунӣ. Ҳамин муборизо хучона ҷоншона дар шояд баъди ҳамин барнома рафтеса, як ҳаромӣ наҷас меояд, ҳамин як тир мезанад дар пишти сараш, мерав дар хуча дар роҳи марг монда. Ҳаминҷа биромада гап зестай, мо ту бошем, пишти экран дар болои мақсади ҳамин парда гап зестем, бо ҳамун лайки мондагимонам, ҳамун лайка мондан наметарсем, ба хотире ки ҳамин барнома паҳн бигирем, як лайк, як лайк шапак кунем. Ба Худо қасам, бебардак, е мардак, ту мардуми куҷое бошӣ набошӣ, чи ай Хуҷанд бошӣ, чи ай Бадахшон бошӣ, чи ай ҷое бошӣ набошӣ, ҳамин лавзи маро бифаҳмӣ. Агар ту мардак бошӣ, дар ҳамин роҳи ҳақ бошӣ, ту бихоҳӣ, ки ҳамин президенти ҳамин мақсад, ҳамин наҷасе, ки ҳамин дар роҳи ноадолатӣ мардума куштеса, инам мардуме, ки ҳизби Наҳзати Ислом да буд, унам як мардак ай байн бурдан, чӣ кори ноҳақ дошт, ки ҳамн мардак шояд он одамкуш боша ё мақсад қотилам боша, чиз боша набоша, ҳамура ту чӣ ҳақ дорӣ дар дунёи демократӣ? Ту аз дунё мебарӣ ҳамура, ту худозадаи инами ҷаноб ё харсанга ё лаънатиро мегӯм, ки бас аст мо мардуми тоҷик куштан, мо безорем. Ай ту бира, ами мақсад ай ноадолатӣ, мо ами ноадолатӣ ту безор шуда, занако дар мардуми дар Тоҷикистон биромадӣ.